اخترم گوهرم یاورم جان مادرم غمبرم. эҳсон Ризвонов довталаби даври аввали озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ буд. ӯ имсол дар жанри эстрадӣ баромад кардаю барои ғолиб гаштан ҳунари навозандагию овозхонии худро нишон дод. Аммо бояд гуфт ки эҳсон ягона довталабе набуд ки бо омодагии хуб барои пирӯзӣ дар ин озмун ширкат варзид. Зеро довталабони дигар ҳам бо садои фораму марғуладори хеш назди аъзои ҳакамон баромад карда толеи худро санҷиданд. соли ҷорӣ дар озмуни мазкур сарбозони қисми низомӣ дар ҳудуди ноҳия буда низ ҳамчун довталаб ширкат варзидаю ҳунару маҳорати овозхонии худро нишон доданд. дақиқан бо пешниҳоди таронаҳои дилнишин барои ғолиб гаштан миёни ҳам рақобат карданд. қишлоқаки ман бӯи чапотӣ дорад, ширини ширини тӯтӣ дорад, аз чӯби дарахти бей дар ҳар хона гавораи сабзи малакутӣ дорад, малакутӣ дорад. бояд гуфт ки пас аз дигар шаҳру навоҳии вилоят ҷамъбаст намудани озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ ба аҳли санъату фарҳанг ва довталабони озмуни мазкур дар ин ноҳия фурсат фароҳам овард то беҳтару бештар тамрин бигиранду аъзои ҳакамонро зимни баромад намудани худ қоил сохта барои ширкат кардан дар дигар даврҳои озмун роҳхат гиранд.